салом алейкум бачаи сарбан лайкора бизанед якай nom dakay шурат ая не акай шурат ай сарбан ома якҷи сарбан яка ай даромадгоҳ шо не бардар ай сарбан ома телефони де унаш додум телефон чӣ хеле ака одаморо чӣ гуфтани магазин акай субҳон бему телефонои арзон дора бачаҳо биёед ина бачаҳо биёед акс якагим телефон арзон беу лубахи телефон овардагим ина бачаҳо ҳаста телефоно магазини 84 шаҳри бухтар бозори фаровон дукони 84 баъдро шумо телефонои канатона биёрем битен болои сум битен телефони пачкатон битен не баъдар омад я телефони де унаш додум Redmi Note 13 Pro додум ака ина бачаҳои сарбан лайкора бизанед подписатсия кунед кадомтон баъдро ай сарбан ай дангара ай кулоб ай сайри хусур ай душанбе ай ёвун ай любой ҷо биёен баъдро ина марҳамат шаҳри бухтар бозори фаровон дукони 84 бибин бачаҳои савқоти файзалӣ ба пеш савқоти файзалӣ якум дуюм сеюм чорум биёен ина баъдро магазини мо шаҳри бухтар бозори фаровон дукони 84 биёен любой хел телефонро бардоро овардагиём телефонои шумо кӯҳна дорем ка дастон истифода барен баъдорам чанд сим арзиш дора биёрем битен болои штумтен телефони навтон метон баъдорам телефонотон мақсад напартен намусубка биёен чанд сим арзиш дора болои штумтен ма телефони пачкатон метон на бачаҳои сарбан ба пеш бигӯ я бардоро биёен марҳамат лайкора бизанед шаҳри бухтар бозори фаровон дукони 84 баъдоро дар панои худо бошед борака да саҳба каттаика бигар буки май магазин якай спон кардам на баъдоро дар панои худо бошед